ассалому алайкум дӯстони азиз. модар кист? модар ҳамон нафаре ки мову шуморо ба дунё овард, калон кард, меҳр дод, муҳаббат дод, ҳама буду набудашро ба хотири хурсандии мову шумо сарф кард. ва имрӯз мо фарзандон дар назди модар қарздор ҳастем ки хизматашро кунем, номашро пос дорем, қадрашро донем. ва имрӯз мо фарзандон давлат дорем, савлат дорем, сарват дорем, ганҷи бебаҳои зиндагӣ дорем ки ин ҳам модарҷонҳои азизу меҳрубони мо ҳастанд. имрӯз мову шумо ҷавон ҳастем, мана мӯйҳои сиёҳ дорем. модар низ як вақтҳо ҷавон буд, мӯйи сиёҳ дошт ва тамоми умрашро ва ана ҳамин торҳои сиёҳи мӯяшро ба сафедиҳо иваз кард. ба хотири чӣ? ба хотири бахти сафеди фарзандаш мӯяшро сафед кард. ман тамонои онро дорам ки модарҷонҳои моро худованди бузургу меҳрубон дар паноҳаш нигаҳ дорад. гаҳе бинам ки чун тоҷир ту дар бозор мегардӣ, гаҳе бинам ба бемору табибу ёр мегардӣ, гаҳе бинам ки медӯзӣ ба тифлат ҷомаву дастор, гаҳе бинам ба ёрат мӯнису ғамхор мегардӣ. зани тоҷик ба миллат боиси сад ифтихор ҳастӣ. рости азизон, ман шахсан худам аз оғӯши модар дур ҳастам, дар дигар шаҳр қарор дорам. гоҳе нишаста ёд мекунам. чиро? ҳамон лаҳзаҳое ки модар маро мезад, бо чӯбдаст модар маро мезад. заданҳои модарро ёд кардам. ана ҳамон заданҳои модар ин навозишаш будааст. мо дар вақти ҷавонӣ, он вақтҳое ки модар моро мезад, аз модар хафа мешудем. ҳолате мешуд ки дар диламон модарро ҳақорат мекардем. вале модар моро мезад ба хотири чӣ? ба хотире ки фарзандам инсони оқил шавад, доно шавад, фахри ман шавад гуфта моро мезадааст. ва ин навозишҳои модар аст дӯстон. рост имрӯз дар паҳлӯямон дӯстон дорем, азизон дорем, наздикон дорем. онҳо сари моро сила мекунанд, вале сарамонро сила карда ба роҳи бад ҳидоят мекунанд. модар моро зада ба роҳи нек мебурдааст. дар рӯи ҷой намоз бо дастҳои боз, бо меҳри дилнавоз модар дуо кунад. қалбаш фариштасон, дилсӯзу меҳрубон, аз мағзи ҷон модар дуо кунад. пандаст ҳар дуояш, сархам кун аз барояш, бо оби дидаҳояш модар дуо кунад. файзи сахо даруст, меҳри худо даруст, кони дуо даруст модар дуо кунад. субҳи саодаташ, баъд аз ибодаташ, рав бар аёдаташ модар дуо кунад. аз ман насиҳат аст, модар ғанимат аст, ҳоло ки фурсат аст модар дуо кунад. модар дуо кунад. худованди бузургу меҳрубон ба бахти ҳар як фарзанд модарҷонҳояшро дар паноҳаш нигаҳ дорад. модарони азиз, шуморо дӯст медорем. ҳамеша ба бахти мо фарзандон зиндаву саломат бошед. салом бинандагони азиз, як лаҳза таваҷҷӯҳ намоед. маркази хират ба истиқболи рӯзи модарон озмуни модархониро дар ду бахш, назм ва наср эълон менамояд. шумо агар дар бораи модар дар жанрҳои гуногуни шеърӣ чизе аз бар намудаед, пас дар назди дурбини телефон ё камераи худ онро сабт намуда ба ин суроға ирсол намоед. ё агар қиссаву ҳикояи ҷолибу шуниданиро дар бораи модар медонед, пас дар озмун иштирок намоед. фаромӯш накунед ки аъзои ҳакамон тарзи хондан ва нақл кардан ва мазмуну муҳтаворо ба инобат мегиранд. илова бар ин, навори шуморо мо дар канали худ, яъне канали хират дар ютуб мегузорему ҳар видеое ки бинанда ва лайки бештар гирад
ба он иштирокчӣ баҳои баланд насиб мегардад. ҷамъбасти озмун санаи 8 март соли 2022. ғолибонро мукофотҳои пулӣ интизор аст. ҷойи аввал дар бахши назм 500 сомонӣ. ҷойи аввал дар бахши наср 500 сомонӣ. ҷойи дуввум дар бахши назм 300 сомонӣ. ҷойи дуввум дар бахши наср низ 300 сомонӣ. ҷойи севум дар бахши назм 200 сомонӣ ва ҷойи севум дар бахши наср 200 сомонӣ. мо интизори шеърҳои зебои шумо то санаи 8 марти соли 2022 ҳастем ва мӯътақид ҳастем ки шумо ғолиб мебароед. моро ҳамроҳ бошед.